1 июн дар ҷаҳон рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдакон ҷашн гирифта мешавад. Бахшида ба ин рӯз дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 шаҳри Хуҷанд чорабинӣ бо шукӯҳ таҷлил гардид. Лозим ба ёдоварист, ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 ғолибони олимпиадаҳо, академияҳои хурди фанҳо, ғолибони озмунҳои гуногун таҳсил мекунанд. Хонандагони фахрии муассисаро бо садои карнаю сурнай имрӯз пешвоз гирифтанд. ногуфта намонем, ки муассисаи рақами 21 яке аз муассисаҳои номдор ва фаъоли шаҳри Хуҷанд буда омӯзгорони пуртаҷриба бо хонандагон корбарӣ мекунанд, ки яке аз онҳо Наргизаи Усмоналӣ, омӯзгори забон ва адабиёт, муовини директор оид ба корҳои тарбиявӣ, барои муваффақияти толибилмон заҳматҳои зиёд кашидааст. дар муассисаи таълимӣ махсусан кор бо хонандагони бо истеъдод хуб ба роҳ монда шудааст ва ин аст ки имрӯз ҳамаи мо шоҳиди он шудем, ки анами хонандагони бо истеъдод таҳти овози карнай, мусиқиҳои баланд пешвоз гирифта шуданд. Ин пеш аз ҳама бо мақсади он аст, ки хонандагони мо боз ҳам рӯҳбаланд шаванд. тамоми хонандагони муассиса аз чорабинии имрӯза рӯҳияи баланд доштанд ва нисбати омӯзгороне, ки барои пешравии онҳо ёрӣ медоданд, тарбия мекарданд, изҳори миннатдорӣ карданд. Аз ҷониби хатмкунандагони соли таҳсили 2022-2023 сухани хайру хушӣ шунида шуд. ба мо зиёда аз 50 нафар омӯзгорони пуртаҷриба дарс мегӯянд. ман миннатдории хешро ба кулли омӯзгорон, аз ҷумла ба ҷонишини директор оид ба тарбия муаллима Наргизаи Усмоналӣ, муаллима Рофиева, роҳбари синфа муаллима Разоқова ва кулли омӯзгорон мерасонам, ки бо меҳнату машаққати шабонарӯзии онҳо ман ба ин дастоварди бузург соҳиб гаштам. ман миннатдории хешро ба кулли омӯзгорон ва махсусан ба устодам Наргизаи Усмоналӣ мерасонам, ки маро ба чунин дастовардҳо роҳбарӣ намуданд ва махсусан миннатдории хешро ба директори муассиса мерасонам, ки барои мо хонандагон ҳамаи шароитҳоро мусоид сохтаанд. директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 Файзулло Файзиев тамоми толибилмон, хатмкунандагон ва омӯзгорони муассисаро бо хатми соли таҳсили 2022-2023 табрик намуда, барои омӯзгороне, ки хонандагонашон дар олимпиадаҳо ва озмунҳои шаҳрӣ, ноҳиявӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок намуда ҷойҳои намоёнро сазовор гаштанд, муборакбод намуданд. سال خانش 2022-2023 برای مؤسسه تحصیلات میانه رقم 21 شهر خوجند خیلی سالی بابرار بود. چه شما آگاهی پیدا کردید؟ در این سال خانش خواننده ما خیلی در آزمون‌های شهری، ولایتی، جمهوری فعال اشتراک کردند. در چهاربین‌های بیرون از مکتبی اشتراک کرده، جاهای نامآور اشتراک کردند. ما امروز تصمیم گرفتیم که همه آن غالبانی که در آزمون‌ها اشتراک کرده، جای نامآور اشتراک کردند، یک تنتنه‌وار پیشواز گیریم تا که دیگر خواننده‌ها از آنها havasmand شده ایستاده در آینده سالهای خانش آینده در این گونه چهاربینا فعال اشتراک کنند و صاحب جاهای نمایان گردند. این البته کارهای ما منتظم دوام میکند. سالهای طولانی ما این رو دوام کردیم و نتیجهش رو دیدیم و امروز خوشبختانه در المپیادهای جمهوری 4 نفر خواننده ما صاحب جاهای نمایان شدند. 2 نفر در المپیاد خردی اکادمی خردی علم ها جای نمایان رو در سطح جمهوری اشغال کردند.